вазорати корҳои дохилии тоҷикистон таҳқиқи ҳодисаи талоши дастдарозии як мард ба духтарчаи 10-сола дар душанберо шурӯъ кардааст. дар бораи ин ҳодиса полис дар пайи шикояти падари духтари наврас огаҳӣ ёфт. полис ин ҳодисаро ҳамчун ҷинояти бадахлоқона сабт карда минтақаеро ки ҳодиса дар он ҷо рух додааст таҳқиқ мекунад. дар як ҳодисаи камназир як падари тоҷик аз таҳдид ба ҷони духтараш кардани як марди ношиносе ошкоро ҳушдор додааст. журналист Набии Юсупов як корбари шабакаи фейсбук рӯзи 27 октябр дар саҳфааш аз талоши дастдарозии марди ношиносе ба духтараш хабар дод. ин падар навишт ки духтари 10-солаш дар дохили бинои истиқоматӣ мавриди ҳамлаи марде қарор гирифтааст ки мехост ба ӯ дастдарозӣ кунад. хушбахтона духтараки ноболиғ осеби ҷисмоние надидааст, вале ба навиштаи падар хеле сахт тарсидааст. ин ноболиғи 10-сола бо гузашти 4 рӯз аз ҳолати шок берун омада акси марди гумонбарро тасвир кардааст. дар аксар ҳолатҳо волидоне ки духтарони ноболиғашон мавриди ҳамлаи мардони ҷиноятпеша ва ё педафилҳо қарор мегиранд, барои шармсор нашудани худу фарзанд дар бораи ин ҳодиса лаб намекушоянд. аммо мақомот ва ҳам равоншиносон мегӯянд ин мавқеъ комилан нодуруст аст ва фош шудани чунин ҳодисаҳо ба фоидаи ҳама аъзои ҷомеа мебошад. кӯдак метавонад аз ин ҳодиса дарси муқовимату наҷот аз дасти афроди хатарнокро биомӯзад. бонги изтироби волидайн метавонад аз такрори фоҷиаи дигар бо кӯдаки дигар ҷалавгирӣ кунад ва ҳам ба сохторҳои ҳифзи қонун дар боздошти афроди ҷиноятпеша мусоидат кунанд. танҳо дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар тоҷикистон 68 ҷинояти ахлоқӣ сабт шудааст ки бештари маврид он марбут ба ҳаракати зӯроварӣ дорои хусусияти шаҳвонӣ дошта, яъне зӯроварии ҷинсӣ нисбати кӯдакон будааст. ин танҳо оморест ки дар пайи содир шудани ҷиноят сабт шудааст. як корманди вазорати корҳои дохилӣ ки бо парвандаҳои марбут ба педофилия сару кор дорад, рӯзи 31 октябр дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, агар дар солҳои 2014 то 2016 дар аксар мавридҳо ҷиноятҳои марбут ба дастдарозӣ ва ё таҷовузи кӯдакон аз сӯи афроди барои онҳо шинос содир мешуд, аммо дар як соли ахир чунин ҳодисаҳо аз сӯи афроди барои кӯдакон бегона сабт шудааст. ин муфаттиш ки нахост номаш гуфта шавад, худаш 2 парвандаи марбут ба педофилияро таҳқиқ кардааст. вай мегӯяд ҷиноятҳои дастдарозии мардони бегона ба ноболиғон бештар аз сӯи собиқ маҳбусон содир мешавад ки дар гузашта бо ҷурми таҷовуз ба номус ва бачабозӣ зиндонӣ шуданд. ҳамчунин ба таъкиди ин муфаттиш, афроди муттаҳам дар педофилия аксаран маълумоти олӣ надоранд, аз лиҳози равонӣ қисман носолим ва нафарони бекору камсавод буданд. ин ҳамсоҳбати мо гуфт баъзан ҳатто чунин афрод ҳангоми бозпурсиҳои полис изҳори пушаймонӣ намекунанд ва инро ба худ як кори маъмулӣ медонанд. равоншиносон мегӯянд кӯдаконе ки мавриди ҳамлаи педофилҳо қарор мегиранд, дар баробари озори ҷисмонӣ осеби шадиди равонӣ мебинанд ки бархе як умр таҳти таъсири ин ҳодиса мемонанд. равоншиноси тоҷик Маҳмуд Шокабиров мегӯяд педофилҳо гирифтори бемории равонӣ ҳастанд ва симои ноболиғ дар шуъури чунин афрод як василаи шаҳвонӣ нақш бастааст. ин равоншинос дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, барои он ки эмин беморӣ масалан монанди гриппа гум кардан намешавад, масалан педофилия ҳам гум кардан намешавад. ин аз чизҳои оила пайдо мешавад, аз муносибатҳои даруни оила. акса психопатия мегӯянд, тарбияи нодурусту муносибатҳои нодурусту надидани меҳру مثلا در کودکی عذاب کشیدن نشو بسیار چیزهای چی دارد. مثلا برای این فهمیدن مثلا این خیلی نمیشه که همه از نقطه نظری گویم که تست پسیکولوژی گذارند و گویم که پدافیلی نهانی رو در اونها پیدا کنند. این نمیشه. لیکن چراهای پیشگیری کردن به آسان است. به نظارت نگذارید. حتی در زمان شوروی دارید نوشتگی بود که کودکان خود رو به نظارت نگذارید. یکی از سببش همین بود که تو در زمان شوروی همین مانیاکا بودن، هم بیماری‌های چی بودن. ба гуфтаи ин равоншинос, агар аз яксо педофилҳо аз оҷизии кӯдакон барои содир кардани амали нопокашон истифода баранд, аз сӯи дигар ноболиғон бинобар ноогоҳии худ ба доми чунин наврасони ҷиноятпеша меафтанд. равоншиносон барои роҳ надодан ба фоҷиа машварат медиҳанд ки дар хона кӯдакон дарси амният гузаранд. ҳар кӯдак бояд донад ки дар макони хилват набояд бо шахси бегона танҳо бимонад. масалан дар лифт ё хонае ки дар сурати эҳсоси равонии хатар аз фарди ношиносе фавран амал мекунад, дод гӯянд, фирор кунанд ва талош кунанд ки ба сӯи худ таваҷҷӯҳи дигаронро ҷалб кунад. бархе дигарҳо машварат медиҳанд ки дарси амнияти хусусӣ метавонад аз дарси муқовимати ҷисмоние ё варзишӣ ҳам иборат бошад ки то кӯдак аз зарба задан ба ҳамлагари ношиносе наҳаросад. вокунишҳо ба дастдарозии мардон ба номуси духтаронӣ ҳанӯз ба балоғат нарасида дар тоҷикистон нарм нест. ҷомеашиносон беназоратии кӯдаконро сари ин омил зиёд таъкид мекунанд ки нақши хонавода, махсусан нақши падар ки дар тарбияи фарзандон бузург аст, кам
رنگ شده است. جامعه شناس محبوبه علیeva میگوید که بعد مهاجرت پدران خانواده که سیاست و تربیت و نصیحت‌های پدر که در خانواده‌های سنتی تاجیکستان نقش عمده دارد، تربیت فرزندان به دوش مادران که اکثرا معلومات عالی ندارند بار می‌شود. اما پدران و مادران بر این نظرند که در برابر مسئولیت والدین باید مسئولیت کودکستان و مکتب و محیط نیز بیشتر کرده شود و برای سهلانکاری مکتب نیز باید به جوابگری کشیده شود.